ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар 112 микрорайон қарор дорем. Дар инҷо кафеи Суман, мағозаи Вална, рост Калинин мешавад ва аз тарафи дасти чап рост равем тарафи масҷиди Меҳкалон. Ва аз ин тараф тарафи эстакада 82 микрорайон. хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. худи бино аз 15 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯшимон дар 10 ва 11 ошонаи ҳамин бино ҷойгир мебошад дӯстони азиз. 53 ва 175 метри квадратӣ 10 ва 11 ошона. аз рӯи ҳуҷҷат як хонага мебошад, ду та треза дорад, лекин метавонед ба ду хонагам табдил тиҳем дӯстони азиз. трезои хона тарафи 82 нигоҳ мекунанд, тарафи раи Калон, тарафи 82 ман ҳамин тараф дӯстони азиз. дар назди бино супермаркети Пайкар аст. якчандта мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. дар қафои бино он тараф мерем, чандта мактаб аст, садик аст, масҷид аст, ҳама чизҳо дар наздикии хона қарор дорад. баъд аз он дӯстони азиз, бо транспортам умуман мушкил нест. назди раҳи навда ҷойгир аст. нархаш бошад сари 1 метри квадратӣ $67 мебошад, яъне дар умум $36,000 мешавад. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои расия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд дӯстони азиз. тақрибан 1.5 моҳ пас, 1.5-2 моҳ пас иҷозати ремонтам метиҳам. метавонед дар омада таъмир кунед. дар минтақаи бениҳоят хуб аст ва худи биноам бинои хуб аст дӯстони азиз. назди раи Калон варианти беҳтарин, фурсати хубро аз даст натиҳед. ман ҳамин дӯстони азиз садик мебошад, ду садик, мактаб, гимназия хусусӣ, ҳамаашон дар наздикии хона қарор доранд. як қадам аст дӯстони азиз. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. хона фақат фурӯшӣ мебошад. марҳамат. ва ба ҳамин авор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. трезаҳои хона аз ман ҳамин тараф мебошад дӯстони азиз, тарафи 82 нигоҳ мекунад.